ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси оиди мухориба бо Ҳамза Чимаев фикрҳояшро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. барои фаҳмидани шумо ман мухориба зидди Ҳамзатро зиёдтар мехостум, лекин реванш бо Шон Стрикланд ин мухорибае буд ки ман пеш аз мухорибаи Ҳамзат зидди Уитакер гузаронидан мехостум. гуфтанӣ нестум ки аз қарори баровардаи UFC норозиюм. чӣ гунае ки ман аллакай пеш гуфта будум, ман бо ҳамон шахсе меҷангум ки мухлисон ӯро беҳтарин мешуморанд. ба ӯ мухориба ваъда доданд. барои ҳамин рақиби навбатии Стрикланд мешавад, навиштааст Дуплеси. хотиррасон мекунем ки мухорибаи Дрикус Дуплеси ва Шон Стрикландро расман эълон карданд ва ин мухориба рӯзи 9 феврал дар турнири UFC 312 мегузарад. ана оиди Чимаев бошад, пас маълум нест ки ӯ кай ва зидди кӣ мухорибаи навбатии худро мегузаронад. чемпиони вазни 63 килограмми UFC Мераб Двалишвили шаби гузашта дар интервю бо Ариел Хеливане гуфт ки агар Умар Нурмагомедов бахшиш напурсад, пас ӯро ба шапалок мезанад. баъди мухориба ӯ метавонад ки аз ман шапалок хӯрад. мухориба дар октагон ҷанги ҳақиқӣ нест, ин танҳо варзиш аст ва ин ҷанг идома медиҳад агар ки Умар бахшиш напурсад. ин кор рух медиҳад ва барои ин ман ҳатто ба Доғистон рафта метавонам. ман Доғистонро дӯст медорам. дар он ҷо ман дӯстони зиёд дорам ва ман доғистониҳоро эҳтиром мекунам. онҳо одамони хубанд. Умар нисбати ман корҳои нодуруст кард ва бояд ки барои ин корҳо ҷавоб диҳад. аммо ман мардуми Доғистонро эҳтиром мекунам. ман ҳоло ҳам дастаи Ҳабибро эҳтиром мекунам, Ислам ва дигаронро. ман танҳо бо Умар проблема дорам, гуфтааст Двалишвили. ва дӯстон, чӣ гуне ки мебинем барои Мераб ин мухориба дар ҳақиқат кори шахсӣ шудааст ва ӯ хеле эҳсосотӣ аст. ногуфта намонад ки мухорибаи Мераб зидди Умар рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 мегузарад ва дуюм мухорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ана мухорибаи асосии турнир бошад мухориба байни Махачев ва Царукян мешавад ки Арман низ шаби гузашта бо Ариел Хеливани ҳамсӯҳбат шуда оиди ин мухориба чунин суханҳо гуфт. ман ҳис карда истодам ки мо бо Мераб якҷоем ва мо бояд ки Ислам ва Умарро шикаст диҳем. ӯ грузин аст, ман армян ки дар Грузия таваллуд шудам. мо ба якдигар наздикем ва мо якдигарро хуб мешиносем. якҷоя тамрин карда будем. умедворам ки шаби 19 мо ғалабаҳои худро бо рақси армянӣ ва грузинӣ ҷашн мегирем. оиди мухориба бошад, пас ман Исламро фавран шикаст додан мехоҳам. ҳадаф ӯро шикастан ва нагузоштан ки доваро қарор бароранд. ягон вақт намедонӣ ки чӣ гап мешавад вақте ки мухориба то қарори доваро меравад. баъзе вақт дар мухорибаҳои наздик доваро ғалабаро ба чемпион медиҳанд. барои ҳамин ман бояд нишон диҳам ки ман аз Ислам дида хеле зуртарам, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, бояд гуфт ки барои Арман ин аввалин мухорибаи унвонӣ мешавад. ана барои Махачев бошад ин чорум ҳимояи камарбанд хоҳад шуд. ҷангвари ҷавон ва дурахшони тоҷик Анис Ёкубов оиди мухорибаи дар пеш истодааш зидди Вартан Асатрян фикрҳои худро баён кард. ӯ танҳо таҷриба дорад, рақиби пуртаҷриба аст. ӯ ба монанди ман зарбаи вазнӣ надорад. ӯ ба монанди ман гӯштӣ надорад. ӯ боз оиди фел гап зад, лекин онҳо ҳоло фели маро дидагӣ нестанд. ман ягон вақт таслим шудагӣ нестам. маро бо зарба зада афтониданд, аммо ман ба по бархеста ғолиб шудам. ман дар нокаут будам, лекин ба по бархеста ғолиб шуда тавонистам. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар фел ман аз ӯ дида камӣ надорам. оиди рафтори ӯ ки дастарозӣ кард, ин рафтори паст аст. марди ҳақиқӣ ин гуна рафтор намекунад. акнун барои ман ғалабаи оддӣ шавқовар нест. ман ӯро дар октагон ҷазо додан мехоҳам, гуфтааст Ёқубов.
ва дӯстон чӣ гуна ки мебинем Анис ҳамчун ҷангвари касбӣ рафтор карда истодааст. ӯ худро ба даст гирифта эҳсосотӣ ба мухориба намебарояд ва ин хеле муҳим аст. чунин Аниси ором ва ҷиддиро манъ кардан барои ҳамаи ҷангварони ин вазн осон нахоҳад шуд. барои ҳамин мо боварӣ дорем ки Вартанро шаби аз ҳама дароз ва вазнин интизор аст ки дар охири мухориба ӯ бо пойҳои худ аз актагон баромада наметавонад. ногуфта намонад ки мухориба аллакай рӯзи 15 декабр дар турнири ACA 182 баргузор мегардад ва мо бесаброна ин турнирро интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.